дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар тоҷикистон таътили зимистонаи хонандагони муассисаҳои таълимӣ то санаи 16 январ тамдид гардид. рамазон раҳимзода аз вазири корҳои дохилии русия хоҳиш намуд ки ҷиҳати воқеъбинона тафтиш кардани ҳодисаи нисбат ба зани тоҷик рух дода мусоидат намояд. арабистони саудӣ маҳдудиятҳои коронавирусро барои ҳаҷ лағв кард. пули шоҳроҳи айни панҷакент таъмир мешавад. дар рӯзи обнок ҷоҳи амудӣ мекунанд. огоҳии кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании мамлакат аз сокинон. ҳаракати тамоми нақлиёт манъ шуд. дар тамоми муассисаҳои таълимии тоҷикистон, яъне муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти умумӣ, новобаста аз шакли ташкилию ҳуқуқӣ таътили зимистона то санаи 16 январи соли равон тамдид карда шуд. дар ин бора Амид Ховар бо истинод ба маркази матбуоти вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон хабар медиҳад. вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон ба таваҷҷуҳи омӯзгорон ва падару модарон мерасонад ки бо дар назардошти сард омадани ҳаво ва бо мақсади ҳифзи саломатии тарбиятгирандагону хонандагон дар асоси фармоиши вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон аз 10 январи соли равон дар бораи тамдид намудани таътили зимистонаи хонандагон дар муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти умумӣ таътили зимистона тамдид карда шуд. машғулиятҳо дар муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти умумӣ аз 16 январи соли ҷорӣ оғоз гардида, соатҳои дарсӣ дар давоми таътил иҷро нашуда тибқи ҷадвали алоҳидаи тасдиқ гардидаи дарси иловагӣ дар нимсолаи дуюми соли таҳсили 2022-2023 аз ҳисоби таътили баҳорӣ ва тобистона ҷуброн карда мешавад. вазири корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон Рамазон Раҳимзода ба вазири корҳои дохилии Федератсияи Россия Владимир Колокольцев вобаста ба ҳодисаи санаи 4 январи соли ҷорӣ ки дар тарабхонаи Хинкальное Тбилиси воқеъ дар шаҳри Митиши вилояти Москваи Федератсияи Россия нисбат ба шаҳрванди кишвари мо Сайёра Дусаева рух дод, барқия ирсол намуд. дар ин бора ба Амид Ховар аз вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон иттилоъ доданд. тибқи иттилои манбаъ дар барқияи мазкур хоҳиш карда шудааст ки вазири корҳои дохилии Федератсияи Россия Владимир Колокольцев ҷиҳати воқеъбинона баррасӣ намудани ҳодисаи мазкур ва таҳти назоратбарӣ қарор додани он мусоидат намоянд. ёдовар мешавем ки як ошпази тарабхонаи Хинкальное Тбилиси шаҳрванди тоҷикистон Сайёра Дусаеваро бераҳмона латукӯб намуда нисбат ба ӯ зӯроварии ҷисмонӣ ва таҳқиру таҳвинро раво дида шаъну шарафашро пас задааст. ном бурда маҷбур шудааст ки барои муҳофизати худ бо истифода аз корд ӯро ба ҳалокат расонад. оид ба ин ҳодиса аз ҷониби мақомоти дахлдори Федератсияи Россия тафтишот идома дорад. арабистони саудӣ маҳдудиятҳои ҳаҷро ки ба далели пандемия ҷорӣ карда шуда буд лағв кард, хабар медиҳад Амид Ховар бо истинод ба хабаргузории Анадолу. теъдоди зоирони ҳаҷ ба сатҳи қабл аз пандемия бармегардад. ҳеҷ гуна маҳдудияти сину солӣ вуҷуд надорад, иттилоъ медиҳад вазири кор бо ҳаҷ ва умраи шоҳигарӣ Тавфиқ Ал-Рабиа. ба гуфтаи вазир акнун ҳаҷ миссияҳо аз тамоми ҷаҳон метавонанд боз бо ҳама гуна ширкати ваколатдор оид ба хизматрасонӣ дар Арабистони Саудӣ шартнома бандад. бояд гуфт ки мақомоти Арабистони Саудӣ таи 3 соли охир ба далели падшавии бемории COVID-19 теъдоди зоиронро ба ҳаҷ маҳдуд карда буд. соли гузашта 65 корманди соҳаи тандурустии вилояти Суғд барои роҳ додан ба камбудӣ дар вақти иҷрои вазифаҳои касбӣ ба маблағи тақрибан 45 000 сомонӣ ҷарима шуданд. Илҳом Пӯлёдзода, сардори Сарраёсати хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар вилояти Суғд гуфт, ин рақам нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 қариб 1 баробар зиёд аст. ба иттилои ӯ, дар соли 2021 35 корманди тибби вилоят беш аз 25 000 сомонӣ ҷарима шуда буданд. бурда гуфт ки дар соли 2022 инчунин 70 корманди тиб муҷозоти интизомӣ гирифтанд. ин масъул сабаби муҷозот ва ҷаримаи кормандони бахши тандурустии вилояти Суғдро амалӣ нагардидани дастурамалӣ вазифавӣ, ба роҳ монда нашудани ҳуҷҷатгузорӣ дар самти коргузорӣ, таъмин карда нашудани парвандаҳои шахсии баъзе аз кормандон, набудани назорати доимӣ тарафи маъмурияти марказ, худсоз будани ҳуҷҷатгузории шӯъбаҳо, набудани китоби қайди муроҷиаткунандагони амбулаторӣ ва монанди инҳо маънидод кард.
таъмиру таҷдид ва бунёди роҳу пулҳо, нақбҳои нақлиётӣ аз иқдомҳои шоистаест ки дар солҳои истиқлоли давлатии кишвар бо роҳнамои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ мешаванд. намояндаи ҳукумати мамлакат, президенти Академияи миллии илмҳои ҷумҳурӣ Фарҳод Раҳимӣ ва муовини раиси вилояти суғд Зариф Мирдадо ҳамроҳи раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар канори деҳаи Рӯзи Обнок бо рафти таъмири пули мошингузари шоҳроҳи Панҷакент айнӣ ки бар асари офатҳои табиӣ қисмати муҳофизатӣ ва обгузари он зиён дида буд шинос шуда ба сарвари муассисаи давлатии истифодаи роҳҳои автомобилгарди шаҳр дастур доданд ки корҳои таъмири пулро дар муддати кӯтоҳ ва босифат анҷом диҳанд. сокинони деҳаи Рӯзи Обноки ҷамоати деҳотии ёрӣ дар ҷавоб ба дастурҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва супоришҳои муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода барои бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин намудани аҳли деҳа ҷоҳи амудӣ мекунанд. дар ҷараёни боздид аз шаҳри Панҷакент намояндаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон президенти Академияи миллии илмҳои ҷумҳурӣ Фарҳод Раҳимӣ ҳамроҳ бо раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо рафти кандани чоҳи амудӣ шинос шуда бо ташаббускорони ин иқдоми наҷиб суҳбат карда ин корашонро шоиста арзёбӣ намуданд. тавре иттилоъ дода шуд арзиши ин кор беш аз 250 000 сомонӣ буда он бо саҳмгузории аҳли деҳа ва ҷалби техникаю таҷҳизоти махсуси чоҳкобӣ сурат мегирад. баъди анҷоми сохтмон сокинони деҳа бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин мешаванд. чуноне ки хабар дода будем, тибқи иттилои агентии оби ҳавошиносии Тоҷикистон аз санаи 10 то 14 январи соли ҷорӣ бар асари ворид гардидани ҳавои сард аз самти Аврупои Федератсияи Россия дар қисмати бештари қаламравии ҷумҳурӣ ҳаво сард мешавад ва барфи шадид меборад. дар робита ба ин кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба таваҷҷуҳи сокинон ва меҳмонони кишвар мерасонад ки дар ин рӯзҳо эҳтиёткор бошанд. ҳамзамон кумита аз шаҳрвандон даъват мекунад ки дар ин рӯзҳои сард бидуни зарурати таъҷилӣ аз сафар дар роҳҳои кӯҳӣ, аз корҳои кишоварзӣ, чароиндани чорво, моҳидорӣ, ғунучини ҳезум ва шикор дар манотиқи кӯҳистон худдорӣ намоянд. инчунин барои пешгирӣ аз эҳтимоли омадани сел ҷойборҳоро тоза намуда ҳангоми истифода аз бухориҳое ки бо ангишт гарм мешаванд қоидаҳои бехатариро риоя кунанд. волидайн бачаҳоро беназорат нагузоранд. фасли сармо ки боиси сирояти ҳар гуна бемориҳо мебошад, шаҳрвандон нисбат ба саломати худ ва наздикон набояд бетаваҷҷуҳӣ зоҳир намоянд. ёдовар мешавем ки санаҳои 11-14 январ дар водиҳо ва ноҳияҳои назди кӯҳии ҷумҳурӣ дамои ҳаво шабона 8-13 то 14-19 дараҷа сард ва рӯзона аз 2-7 то 7-12 дараҷа хунук мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона ҳарорати ҳаво аз 11-1 ва ё 6 то 24 дараҷа паст шуда давоми рӯзона аз 5-10 то 12-17 дараҷа хоҳад буд. ҳамчунин дар ин рӯзҳо обу ҳавошиносон лағзиши тармаро дар қисматҳои ҷанубӣ ва шимолии қаторкӯҳҳои ҳисор, ноҳияҳои кӯҳии тобии ҷумҳурӣ, ҳамчунин ноҳияҳои ғарбии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонро пешбинӣ мекунанд. санаҳои 14-16 январ дамои ҳаво дар ноҳияҳои кӯҳӣ коҳиш меёбад ва то ба 32-37 дараҷа сард мешавад. дар Булункӯли ноҳияи Мурғоб бошад ҳаво то 50 дараҷа хунук хоҳад шуд. дар километри 53 то 81 роҳи Душанбе-Чаноқ дар давоми 1 соат пас аз оғози бориши барфи шадид қариб 30 тармаи хурду калон фаромадааст, иттилоъ медиҳад ширкати АРС. масъулини ширкати АРС хабар доданд ки ҳоло кормандони ин ширкат якҷо бо намояндагони мақомоти дигари дахлдор барои тозакунии тармаи фаромада талош карда истоданд. ширкати мазкур ки нигоҳубинии ин роҳро бар ӯҳда дорад таъкид кардааст ки бориши барф то рафт шиддат гирифта хавфи фаромадани тармаҳои нав мавҷуд аст. масъулини ширкати АРС аз сокинони кишвар даъват карданд ки то ба эътидол омадани вазъият аз сафар тавассути роҳи Душанбе-Чаноқ худдорӣ намоянд. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.